дӯстон, барои шахси номдор ва қаҳрамон шудан бояд ҳақиқатан кӯшиш кард. Кӯшиши беистироҳат то он даме ки ба мақсади асосии худ нарасӣ. биёед назар кунем ба пуртоқатӣ ва ҷасурияти яке аз варзишгарони тоҷик Муин Ғафуров ки аз тарафи Тоҷикистон дар ММА иштирок мекунад. шумо омода ҳастед? пас марҳабо ба шабакаи дунёи илму ҳунар рафтем. хеле ки маълум аст варзиш гаравии саломатист. ба фикрам ҳама бо ин суханон розӣ ҳастанд, аммо афсӯс на ҳама ин роҳи саломатиро пеш мегиранд. Муин Ғафуров муборизабар ва мужзани ҷавони тоҷик роҳи касбии худро аз соли 2013 оғоз намуд ва то худи ҳозир ӯ дар ММА 17 мубориза дорад ки дар 15 тои онҳо ғолибиятро ба даст овардааст. ғайр аз ин ҷасурiyat ва тавоноии худро дар чунин промоушенҳои ACB, ONE FC, AP нишон дода. дастовардҳо дар майдон бо чунин роқибони худ мисли муборизабари хитоӣ Тао Ҷао, Юзеф Абдулло, Магомед Абдулло ва дигарон барои Муин давоми рӯи ин намуди варзишӣ шуданд. Муин Ғафуров яке аз ҷавонтарин варзишгари тоҷик мебошад ки омода аст дар UFC аз номи Тоҷикистон иштирок кунад. хеле ки тағои Муин мегӯяд мо наздик ҳастем ки ба UFC дохил шавем, фақат якчанд ҳуҷҷатҳои дигарро ҷамъ кардан дар кор асту халос. асосан ин намуди варзиш хело хатарнок аст, чунки дар ин намуди варзиш қонунияти бозиҳои варзишӣ вуҷуд надоранд. дар ин намуди варзиш ҳам мубориза, ҳам мӯжзанӣ ва ҳам шикастани дасту пой ва дигар узви бадани инсон дида мешавад. аммо ҳамаи инро Муин хуб медонад ва ин намуди варзиш интихоби худи ӯ аст ва шояд дар оянда ин ҷавонмарди тоҷик бо интихоби чунин намуди варзиш дар тамоми ҷаҳон шинохта хоҳад шуд. Муин Ғафуров дар кӯдакӣ бозии футболро хело дӯст медошт ва мехост аст ки футболбозӣ номӣ шавад, аммо тағоҳои ӯ Ҳотам, Рустам ва Аъзам мехостанд ки ӯ муборизабар шавад ва ӯро бо худ ҳамавақт ба толорҳои варзишӣ муборизабарӣ мисли самбо мебурданд ва ин асоси он шуд ки Муин Ғафуров роҳи варзишии муборизабариро пеш гирад. имрӯз Муин дар ҷодаи ин намуди варзиш яке аз беҳтаринҳо бо техникаи хуби муборизабарӣ ва муштзанӣ қарор дорад ва омода аст боз ба қуллаҳои баландтарини ин намуди варзиш бирасад. дӯстон, Муин Ғафуров имрӯз барои дигар ҷавонмардони тоҷик намуна аст ва боварӣ дорем ки ҳар як ҷавони тоҷик чун Муин номӯз карда байрақи мамлакати худро баланд мебардоранд. дар ин ҷо бошад ман хайру хушна мекунам бо шумо, фақат мегӯям то дидор. ҳама вақт ба варзиш машғул шавед ва сеҳату саломат бошед. хайр.